салом бинандагони азиз, барномаи навбатии нобиғагони фардо аст. дар даврони наврасӣ бадани ҷавонон бо суръат рушд мекунад ва ниёз ба фаъолият ва ғизо низ зиёд аст. варзиш ва ҳаракати ҷисмонӣ дар ин синну сол на танҳо барои саломатӣ, балки барои интизоми шахсӣ ва ҳатто худбаҳодиҳӣ муҳиманд. дар ғарб наврасонро ташвиқ мекунанд ки ба дастаҳои варзишии мактабӣ ё клубҳо ҳамроҳ шавад, зеро ин ба онҳо ҳам малакаи кори гурӯҳӣ медиҳад ва ҳам онҳоро аз одатҳои бад дур нигоҳ медорад. дар шарқ солҳои охир таваҷҷӯҳ ба варзиши наврасон афзуда аст. мусобиқаҳои мактабӣ, донишомӯзӣ дар қисмҳои гуногуни варзишӣ, карате, футбол, шиноварӣ ва ғайра маъмул шуданд. муносибати солим бо варзиш ин аст ки ба варзиш ҳамчун ҷузъи тарзи ҳаёти солим нигоҳ кунем, на танҳо воситаи қаҳрамонӣ ё ҷисман зебо шудан. на ҳар кӯдак чемпиони ҷаҳон мешавад, вале ҳар яки он метавонад аз варзиш баҳра барад. волидайн метавонанд кӯмак кунанд ки фарзанд варзиши дӯстдоштаашро пайдо кунад. яке шояд ба футбол шавқ дорад, дигаре ба теннис ё шиноварӣ. бигзор якчанд намудро озмоиш кунад то фаҳмад ки куҷо худро роҳат ҳис мекунад. муҳим он аст ки фишор аз ҳад набошад. агар наврас танҳо барои қонеъ кардани амбисияи падар ба варзиш машғул шавад, эҳтимол дер ё зуд дилсард мегардад. бояд худи ӯ ҳаловат барад. ҳамзамон ӯ бояд бифаҳмад ки давомдорӣ ва тамрин калиди комёбиҳост. наметавон як моҳ рафта натиҷаи калон интизор шуд. меҳнат ва сабр лозим. волидон ин ҷо нақши ҳавасмандкунанда доранд. ба бозиҳои фарзанд ҳозир шаванд. агар имкон бошад дастгирӣ кунанд. ноумед нашаванд агар шикаст хӯранд. ғайр аз иштирок дар варзиш, ҳар рӯз бояд наврас камаш 30-60 дақиқа фаъолнокии ҷисмонӣ дошта бошад. бозиҳои ҳаракатнок, давидан, велосипедронӣ ё ҳатто рақсидан дар хона. ин одат ӯро аз бисёр бемориҳо ҳифз мекунад. рӯҳан ҳам болида месозад ва нерӯ медиҳад. наврасе ки бо варзиш дӯст аст, одатан реҷаи рӯзаш низ беҳтар танзим мешавад, чун варзиш интизом меомӯзад ва доираи дӯстонаш солимтар аст. ин ҳама дар маҷмӯъ ба тарзи ҳаёти солим роҳнамун месозад. оё шумо волидон ва устодони азиз ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро ба мо ирсол намоед. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид барои тамоми оила.